Мард зиста номард намур. Бародари азиз, ин сухана мард зиста номард намур, ҳамеша мард бошед, дӯстони азиз. Ха, маъноша бо ки агар падром нафаҳмид, дар комментария нависед. Номи мардӣ ҳамин дурӯға гирифта нагарде, ҳама ҳаракат кунед, ки ҳам каме ҳам бошад барои ҳамватанон, барои бародарони худ каме ҳам бошад ҳиссаи худа гузор. Салому алайкум. Ҳамаи ҳамин хизматҳо барои бародаро, иншоалло, барои бародарои спецприёмник. Ана тағои Ёқубҷон дар хизмати мо шумо. Ду оила бо шаҳри Екатеринбург, ба худо хоҳад, оила ба ош отдельно ай мекунем. Бародари азиз, як чиза қайд кунам, ки мо як бародари мо дар ҳамун даруни спецприёмник ба мо занг зад, ки мақсад ҳамин камтар аҳволу безеб, чӣ хел вай кунем. Ман дар фикр ғалтидагӣ будам, ки чӣ хел ҳамин оша ташкил кунем. Мана бо ҳамин ёрии тағои Ёқубҷон, ман ҳамин ташкилотчи ҳаминҷа, мана тағои Ёқубҷон. Бародаро, ҳамин хел бародаро мисли Ҳусейнбой агар бисёртар бошанд, ба фикрам, хеле мушкили шаҳрвандои мо хеле осонтар мешавад, чунки ҳар як нафар агар 10-12 нафара дастгирӣ кунад, ба монанди Ҳусейн, ҳаминҷода қариб 100 нафара мо мехӯронем, бо ду оилаи дигара ҳозир, оилаҳои занакҳои шаҳрвандои тоҷик, мо ҳозир майдачайда бо мефиристем ба дасти бачаҳо. Барои он ман ба канали ин бародар пешравиҳо мехоҳам. Бигзор бисёри шаҳрвандои мо аз ин канал бохабар бошанд, бо ин кас ҳамкорӣ кунанд. Ба фикрам, ки иқдоми нек аст, нияти нек аст. Ояндаи ин канал барои ҳамватанон хизмат мекунем, иншоалло. Барои ҳамватанон хизмат мекунем, иншоалло. Хизмат кунӣ, хизмат кунӣ, хизмат аз софтиноро кунӣ, баҳош пайдо мешавад. Иншоалло. Раҳмат, тағоҷон, барои дастгирии шумоям. Бурда инора тақсим кунем. Кам нест. Бародарои азиз, бо эълон кардам, касоне ки дар шаҳри Екатеринбург ҳастед, метавонед то манам, худо хоҳад, номерои ҳамин агар дар комментария чиз кунед, номерои ҳамин тағои Ёқубҷон мемонем, маслиҳат мекунем. Мана мо дар фикр ғалтидагӣ будем, ки ҳамин канали фикри шумо чӣ хел ҳамин барои бародаро онҷа ҳар кас мақсад даромадан наметавонад. Фақат ҳамин тағои Ёқубҷон мақсад иҷозат додагӣ ин одам, барои чи ки ҳамин моҳи Рамазон фақат дар хизмати ҳамин бародаро будам. Мана инҷа бо бародаро бо чиз зам кардам барои бародарои спецприёмник. Ҳама ҳамин анҷумо барои бародаро, ин барои шуштани бусушон, ба фикрам. На, ин ширинниворӣ, ҳама барои ҳамин бародаро. Салом алейкум, Тоҷикистон ба пеш! Раҳмат, ака. Мана, бародарон, ноно барои ҳар як одам мақсад ду кусокӣ чиз кардагиан. Ҳаминҷо мана кусок кара мондагиан. Иншоалло, мана ин ноноям барои ҳар як бародаро тайёр карда мондагием, худоха. Иношо барои бародаро. Мана ин одноразовый зарфҳо барои бародаро ҳамаш тайёр кардагиан. Инҷа ложка, одноразовый косаҳо, ҳама барои бародаро чиз кардагием. Ҳама барои шумо, бародарои азиз. Худтонро танҳо ҳис накунем, мо кати шумоем, иншоалло. Канали фикри шумо, дар фикри шумо ҳастем, иншоалло. Ҳамин канал пеш равад, фақат дар хизмати шумоям. Ассалому алайкум, ҳамватанони азиз. Мана, худо хоҳад, инҷо як оила бад метиҳем, Вторчермет, якти дига оила дар Амунсина. Ош дарунба ин хел чизои лозимот: картошка, пиёз, тухм, инҷа ширинаворӣ. Дӯстони азиз, канали фикри шумо, дар фикри шумо ҳастем, шумо низ дар фикри мо бошед. Мо имрӯз тасмим гирифтем, ки, дӯстони азиз, ба спецприёмник, чӣ хеле ки шумо дар навор тамошо кар омадед, ош барои 120 нафар бародарои тоҷик, худо хоҳад, ба хуши хурсандӣ расондем, иншоалло. Бачаҳо, иншоалло, бояд навор роӣ мекунанд, бо навор мекунем. Ҳаминҷа, бародаро, як сухани ҳамин худораҳматӣ бобоам хотирам омад: мард зиста номард намур. Бародари азиз, ин сухана мард зиста номард намур, ҳамеша мард бошед, дӯстони азиз. Ха, маъноша бо ки агар падром нафаҳмид, дар комментария нависед. Номи мардӣ ҳамин дурӯға гирифта нагарде, ҳама ҳаракат кунед, ки ҳам каме ҳам бошад барои ҳамватанон, барои бародарони худ каме ҳам бошад ҳиссаи худа гузорем. Агар мо ҳар яки бародаро дар фикри якдигар бошем. Тоҷикистон пеш меравад, Тоҷикистон аз ин ҳам зеботар, ободтар мешавад. Бародарои тоҷик, ба пеш, Тоҷикистон ба пеш! Саломату бардам бошед. Канали «Фикри шумо» як бор дигар дар фикри шумо ҳастем, шумо низ дар фикри мо бошед. Фикри шумо моро барад ба қуллаҳои Помир, қуллаҳои Зарафшон, қуллаҳои Тоҷикистон. Ассалому алайкум.